Раҳим Продакшн. Пеш бидро. Ҳамҷои хонатон. Ҳамин ҷай маълим. Пеш бидро тесте. Чун кандай маълима? Ҳоло света куҷо меояд? Света куҷо мекшанд? Света охи ай ҷангал. Охи ай ҷангал. Ай ҷангал охи маълима. Биё гапҳо бишкана. Пеш бидро. Ассалом бибиҷон, бобоҷон, чӣ хел шумо? Нағз, хуб, саломатӣ. Маълима зад мо. Сини бобо бибиш хеле гап наза. Вақти одами калон гап зад, талаба сарша хам мекунад. Рост мега бача. Бачаи хуб. Э, мара гӯш кун. Пеш бидро ҷа. Ҳамин талабаи хулиган дар мактаб ҳамияй. Пеш бидро. Чанд бор матра гуфтум ки ота очта биёр пеш ман. Маълимаҷон гӯш кун. Ҳамин чӣ гуноҳ кардагиан? Шумо гуноҳ шабед. Ҳеҷ гуноҳ кардагӣ нест. Гап кун мегӯ. Э, вақте калон гап зад хурд хаб мекунад. Чӣ гуноҳ кардагиан маълимаҷон? Бобоҷон, э ҳамин рӯз ман маълимаи физикаён дарс шиштагӣ. Ё бояд ман давай биспорам, ман диктант биспорам. Ҳамин гап задесте мегӯм ки света айгес мекушанд, бихеза бигарда бига ки ин маълима дурӯға мега света ай ҷангал мекушанд мешавад? Пеш талаба одамара. Рост мегӯ. Света ҷангал мекушанд, айгес намекушанд. Айгес мекушанд света мегӯ. Ай ҷангал мекушанд. Ина гап гардон. Кӣ гуфт ин гап, э бача? Э света ай ҷангал мекушанд? Кӣ мега ин гап ай ҷангал мекушанд? Бачаи беақл. Чӣ ҷанг мегиде охе, а батолия гапа? Ҳамин маълима челитону мефаҳмад. Э, ҳо. Ба отам дурӯғгӯ яган не. Чӣ мега ота? Ҳамин ҳар вақте ки светои хона мекушанд, отам мега ку бо ин маймуно света киштан. Чӣ? Ана гонка чӣ? Ҳай, гана ёд гирифтесе. Аскне? Гусалаҷон чӣ хеле? Бале нура ҳамаша, ай. Бриш қозайка. Раҳим Продакшн. Ина салом алейкум дӯстони азиз, ина хуш омаден ҳама каса ба канали Раҳим Продакшн. Айни ҳол наи се нафар ҳоли мо чӣ велик пешкунак мекунам. Ҷои якминат телефони аз ҳама калонтарин 64 гига, телефони дуюм 32 гига, сеюм ҷой якта румол. Рафтем пайка. Во бачо, ман якум борам дидестам ки даст да пайка одам пешпеши велик будавае. Хай ба ҳар ҳол ҷои дуюм дай. О, муҳтарам қош ҷои якум дай. Духтур! Муҳтарам қош афсӯс ба садама дучор шуде. Ганҷи, ин дуюм серия шай? Ҳо. Ана гонка чӣ? Ҳай, гана ёд гирифтесе. Барои ана усме. Ман ҳай мекунам. Ҳай мекунам, ҳай мекунам. Э, гонка мекунӣ? Бридем. Ба ин дабдро гонка. Баба. Аниқ велик ҳай мекунӣ? Конечно. Росто ё шутонаки? Майни, на. Велик яки. Хеле қан табза бо меган ки ганҷина шура. Велик ай када наметонам. На. Куя бор биши реални, реални ҳай ка метони ганҷи? Қош биши мерем. Ганҷи реални ҳай карда метони? Қош биши мерем. Ба худо. Ку? Боз бе, боз бе, аҷо бе, бе, бре. Ай мис мебурам. Бе, бе, сана ро. Ту ай любой субдоз. Oh my God. Гусала нагазадам ака. Диде ина ганҷина. Ин шоми сиёҳ. Ина духтари тоҷик. Гомара ускне? Гусалаҷон чӣ хеле? Бале нура ҳамаша, ай. Бришка кне. Оҳо, миям оли хабар то мегирам. Сози амаки. Леве Кош чӣ гапа? Ту чӣ вели ки мара медизи мегрези? Ман кош. Биё биши рафтем. Ҳе кош. Э ма велика канонтон биё мара ҳай телак. Майли кош биё буксир мекашем. Камерачи телефон ма буқа. Козайка. Ина мардакои замона духтарои оригинал. Ин эша шинохти мардаки ҳамсоя рафт. Молодцы. Ҳамин духтари ҳамсояра гуфта будам ки ҳамин усмора бигида тай қолин бумон ки коқак шавам, тарак шавам, хеле тармазак шавам ки ман ҳаминро ов кунам, ов шавам, ман усма бикашам. И ов надоранд ина. Дига духтари ҳамсоярам гап тана мегирае. Худоя духтарам надод ки гап ма бигира бирава коракои хонама бикуна. Ина иш бо гиря када омадаста. Ҳа, бо чӣ гап шид? Ҳа? Чӣ гап шид? Хай мам гиря кунам кати? Гавза гиря кати гавза кати. Бес бе бе мембурам дай бача мембурам мембурам дай бача брай сугон барам. Ай усу биё ана эрка калон кни ана мия эрка калон кни ана мия. Ай усу ина иҷа раҳ меган миёя. Ҳа чӣ гап шид? Мембурам дай бача. Хай биё хай габза. Ором нагабза, фус фус накада габза. Майли? Накада габза. Мембурам дари биниёш, мембурам дари биниё бача, тамом. Мембурам. Э оча. Габза магуш. Кӯчада мерам бозӣ мекунам, қачи наму калмир ғино айку. Мара ай бозӣ сир кадам. Чӣ ба бачаҷони мара сир мекадя? Меган ки ту додару хоҳар надорӣ, бира гум ша. Мара сир кадам. О, бо наву Раҳим айку барои сағираи пишпилдиқиш мара омад шапало қати зад, сари қоқит, сари санг гуфта сир кад ма ай бозӣ. Чура? Оли ма каври у Раҳима меканам. О, барои наву гудакш зад афтум оли отам биё. Оли отат биё ма отат. Э оча, охи мара меган ту хоҳар додар надорӣ, сир мекунан ай бозӣ, ёр намегиран ма. О бачаҷон, ҳами айби хитай. О чӣ айби ма? Ма чо кардам? Рост меган, айби хитай. Чо кардам ма бо? Ҳами бегаҳ кишид бира даф шақати бибиу бобот хораву бари мау дадат наё. О чӣ ба наё? То ӯ вақте ки ту миёй дар байни мау дадат ки хов мерай, то вақти зангирита иними бари мау дадат да биё ховра, на соҳиби хоҳар мешай, на соҳиби додар. Фаҳмидӣ мо? Кия хунав? Бовар накунӣ гавза. Саломатиё хубай. Ина ира шинохтӣ? Ира мо нав ай хитой овардем.